дар доираи тадбирҳои амалисозии сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва пешгирии ҷиноятҳои дорои хусусияти байналмилалӣ дошта аз қабили терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва савдои одамон дар шаҳри Хуҷанд семинари омӯзишӣ баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ташаббуси комиссияи байни идоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шуда, ҳадафи асосии он баланд бардоштани сатҳи донишу малакаи касбӣ, тақвияти ҳамкории байни идоравӣ ва татбиқи самараноки меъёрҳои қонунгузории миллӣ ва санадҳои байналмилалӣ дар ин самт мебошад. дар семинар муфаттишон ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла намояндагони прокуратура, мақомоти корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, агентии назорати давлатии маводи нашаовар ва хадамоти гумрук дар вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он иштирок намуданд. ҳамзамон дар чорабинӣ намояндагони созмони байналмилалии муҳоҷират, олимону мутахассисон аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ ширкат варзиданд. дар ҷараёни семинар маърузаҳои илмӣ таҳлилӣ оид ба фарқияти савдои одамон аз ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ, бандубасти ҷиноятҳои алоқаманд, таҷрибаи тафтишотӣ, усулҳои айнияткунонии қурбониён ва роҳҳои муоширати дуруст бо ҷабрдидагон пешниҳод гардиданд. маърузачиён инчунин мушкилоти ошкор ва тафтиши чунин ҷиноятҳоро баррасӣ намуда, роҳу усулҳои муосири муқовимат ба онҳоро шарҳ доданд. имрӯз рӯзи сеюм мешавад ки аз ҷониби гурӯҳи корие ки бо қарори раиси комиссияи байниидоравии ҳукуматӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон ки роҳбарии онро муовини якуми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал полковники милитсия Аламшозода Абдураҳмон Аламшо ба ӯҳда дорад, дар вилояти Суғд вобаста ба тақвият додани донишҳо ва малакаю касбияти кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, инчунин дигар ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ чорабиниҳои омӯзишӣ гузаронида истодаанд. ба хотири дастрас намудани навгониҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, пешкаш намудан ба онҳо тарзу усулҳои нави пешбурди парвандаҳои ҷиноятӣ ва расонидани кӯмак, ки ин аз ҳама асосӣ аст, расонидани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон дар арсаи байналмилалӣ вобаста ба тадбирҳои андешидашудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. мавқеи Тоҷикистон дар асоси радабандӣ муайян карда мешавад ки мо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳамин самти мубориза бар зидди ҷинояткорӣ кадом дастовардҳоро ба даст оварда истодааст. зимни баромадҳо таъкид гардид ки дар ҷаҳони муосир савдои одамон дар баробари терроризм, экстремизм ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир яке аз таҳдидҳои ҷиддии глобалӣ маҳсуб ёфта, ҳамчун ҷинояти вазнин ва поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон эътироф шудааст. ин зуҳуроти номатлуб ба амнияти миллӣ ва суботи иҷтимоию иқтисодии кишварҳо таъсири манфӣ мерасонад. яке аз ҳадафҳои баргузор намудани чунин семинари омӯзишӣ дар он аст ки намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ донишҳои худро баланд бардошта бо аҳолӣ, бо ҷомеа робитаро мустаҳкам намуда, донишҳои дар ин семинарҳои омӯзишӣ гирифтаашонро дар амал татбиқ намоянд ва шаҳрвандонро аз оқибатҳои чунин ҷиноят огоҳ созанд. иштирокдорон таъкид доштанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дахлнопазирии шахс аз ҷониби давлат кафолат дода шуда, мутобиқи моддаи 18 Конститутсия ба ҳеҷ кас шиканҷа, ҷазо ва муносибати ғайриинсонӣ раво дида намешавад. ин меъёр ҳамчун заминаи ҳуқуқӣ барои ҳифзи шаъну шараф ва озодии инсон дар мубориза бо савдои одамон аҳамияти калидӣ дорад. дар раванди муҳокима иштирокчиён вобаста ба мушкилоти амалӣ саволҳо пешниҳод намуда, аз мутахассисон тавсияҳои соҳавӣ гирифтанд. зикр гардид ки тақвияти ҳамкории мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, такмили малакаи касбӣ ва истифодаи таҷрибаи байналмилалӣ барои баланд бардоштани самаранокии мубориза бо ин намуди ҷиноятҳо аҳамияти аввалиндараҷа дорад.